Мухлисои ифтор, баҳри шумо якта ифторӣ омода шудагӣ ҳастай. Худо хоҳад, соати 6 бегонӣ, худо хоҳад, соати 6 ин оша дар рӯз офтоб дар баланд, худо хоҳад, оша тақсим мекунем барои меҳмонои гирду атроф. Касе ки маъқулаш бошад, соати ровно 6 марҳаба. Хоҳ хурд бошӣ, хоҳ бузург, табақат қатӣ биё. Оши ки пухтагия марде повар аз Самарқанди Самарманд, шогирдшон аз Бухоро. Ассалому алайкум. Соат чанда, Тайсон? 6:56. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, азизи мо Тайсон 6:57. Зинда ва саломат бошед, хуш омадед. 100% гуфтем. Мусоеб Мустафо, ассалому алайкум. Табиқа бардоред, бед. Мусоеб Мустафо, соати 6 дар ҳамин шавед, ки насибатон кунад. Масчо ТВ, салом алайкум аз Екатеринбург. Зинда бошед, бачаҳои Екатеринбург. Тақрибан 30 дақиқа мондагӣ аст то кашидани ана ҳамин оши болаззати ифторӣ. Дӯсто, дар тарафи дасти рости шумо, ҳар касе ки ба ҳамин эфир медурояд, дар тарафи дасти росташ боло ба се нуқтача, ҳамун нуқтача ба пахш карда, лайка мезанед, дӯсто, то ин ки видеои морам лайкаш зиёдтар шавад. Дӯсто, Умар Бадалов, ассалому алайкум. Тинҷадико, хубе, худоро шукр. Мулло Аюби Мулло Толиб, салому алайкум аз Ландан. Э, мошоалло, бачаи лондонӣ. Касе хоҳад ҳамин мара дастгирӣ кунад барои ҳамин хизматҳои ночизам, сразу гуфта гузарам, дар ҳамин опрос як картача мемонам. Касе дастгирӣ мекардагӣ бошад, агар як дастгирӣ мекунад. Душанбе Сити. من اکثر تو زمان با توتال خوردم کنم بچه. Экран хира. Охи, дар тарафи тобон ҳастам. Мегӯяд, ки дар тарафи тобон бош, на тарафи ин тараф андеместа. Мана чеҳраи нуронӣ. Абдусаттор Расул, салом, шайх. Бири ман як лаган ҳайр кунед. Гам нест, амрам ту ҳеҷ. Шумо барои додотон гусел мекунед, мешавад. Ҳа, гӯядам, ҷамъ як табақи гирифта фурон. Худо хоҳад, бемери олам гусел дар арӯи устал фуро, фуро, ҷура, биё. Шумо дар он ҷишинед, тоза ай болош да бутун руған буда. Э, якташ бири ҳасратҳо ва якташ бири ман. Тайсон, амаки мана салом гӯед. Амак ту кия? Амак ту дар ҳамин ҷая? Тоқи сафед ё тоқи сиёҳ? Худованд хайра кардагишона ба даргоҳаш қабул гардонда бошад, омин. Зинда бошед, дӯсто. Бори дигар мегӯям, сиёҳ, а сиёми худо нигаҳдоршон шавад. Ҳоҷӣ, ҷиянту салом ту гуфт. Тайсон. Ана یه حولی دیگه بینه. امین خوجه یه در حال حال ده سال تال آشنا کندن دادن. من گمان کردگی بودم که خودم خبردار نمیشه نه که احوز باز آدمو الکی قدم کمپینلر. سلام علیکم. و علیکم سلام. بچه مجا از یک انا نسیم جان نگن کس کلون این نرمال. خوشبین رنگ بین حال فرس عشق میخوردگی باشی بیا. Амина Нугуманова говорит привет. Привет. Салом алейкум. Барои саҳар то не, барои ифтор. Ин ифторӣ бо худо хас саҳарба ҳам ҳаста. Ин дег худованд баракот додагӣ ҳастай. Шаби саҳар балақас карсода мошалло. بچه قزاقستان سلام سلام. ها بچه قزاقستان سلام. انا تایسون سلام گرم و جوشان در لوی دک. سلام بر شما بهر شما دوستان. یه گلمرود گوشه از یکوتیا مزه نه نه که سپانسوری نکرساد جورا از список спонсорا دورم نکنم. یوسف سلام گویه. فهمیده گل از صف спонсорای канал شما минус هیچ دستگیری نیست. رمضان شریف بله. الله اکبر. دعا را از استاد دانشگاه گرفتیم خدا خواهد. آمین. سلام از بارسلون. ماشاءالله خودی بارسلون سلام. باری حاج قدردین. Alisher Tabiljabayev qachon iftor? 6:30larda Tojikiston vaqti bilan. Amina Nugumanova salom alaykum. Alaykum salom. Еще раз скоро будет. Какой будет? Всегда обещаем, обещание не сдержим, короче. Одилбек Нарзиев Ҳоҷи Қадруддин салом гӯед. Гам нест. Одилбек ана худо хоҳад ҳамон дуои саҳар кардем, мо мардум бедор шуда, ҳам ифтор шуд, ҳам сархӯрӣ. Ба ҳамин сар ҳеч ки ман занг назадо биям. Хобам бурда. Не, ман мошин набурдам ки вай шва дига авход мекишонем. Ман дувор аунҷа набиям гуфта. Ях меша авхототун. Гулмурод, масъалаша бин ҷура не ки вай хориҷ меши. No name iftar بله. Where are you coming? چیز گفت که انگلیس دونا هیا؟ Where are you coming? معلم میگو چی گویم؟ من اینجور گویم. گفته است که Where are you coming? خاک Where you come? انا Where you come? Where you come گفتا دو من خرچه. Alisher Tabiljayev oshpaz boboga salom ayting. Shu yoshda osh damlayapti. Бобо шумо як бародар аз намедонам аз кадом миллатҳои дига мегӯяд ки салом гӯед бобо ки ба ҳамин синну сол ош дам кард. Раҳмат, раҳмат. Мана. Саломат бошед. Адем Кемпирен Туркия. Муродали Раҷаб и куҷода якам масчо? Масчо. Туркия, Русия. Мо ҳам биёем. Чӣ бане? Шарифо Фарзона, марҳабо. Хоҳари азиз, апаи азиз, метавонед ин дег одамаш маълум нест кия. Касе ки биёяд, гирифта мерад. Айдем чемпион Азербайҷан. Азербайҷанга салом. Tamam бача майда ҳай гӯй бобоҷон. Бачаҳо, дур истед. Ҳозир вақт неста. Комрона салом гӯед, дар Англия омадам. Лек bosinglar, бале, дӯстон. Bizning mahallamizda har kechqurun osh pishadi-da saharlik uchun. Ammo bugun shunaqa заказ bo'lgan. Короче, ham iftorga, ham saharlikka yana qozon qo'yamiz. Hozir soat 5:33. Ҳаво нағз амалан. Ҳаво ҷудо. Дӯсто, 77 нафар нигоҳ карда, лайк нест. Тарафи дасти рост се нуқтача пахш мекунему, лайка мезанем. Худ дизлайк бошад, худ лайк. Biz bilan birikli ekan. Ha, siz O'zbekistondanmi? Mert Kazan. Salom alaykum. Лайка баъди ифтор. Э, додарам. Назаров, ман дар чёрный список ам, чи навиштаҳои боло нахондем. Не, дӯстам Назаров, шумо чима да вай бошед, чёрный список. Просто бачаи Англия ким чӣ гуфта, ман ҳушам ба ҳавё шуд, комментари бисёр шуд, боло рафт комментарии шумо. Ҳа, Марғилондан. Э, қандинgizni o'ring. Marg'ilonni yo'liga, Marg'ilonni yo'liga degan bitta qo'shiq bor edi. Адам, кем, из какой вы страны и являетесь ли вы мусульманином? Алхамдулillah, мы мусульмане из Таджикистана. Страна Таджикистан. Сейчас мы готовим плов для вечерний ифтар. Абдурахман Қурбонов, саломат бошед. Э, Шарипов, Самарқанд Жомбоидан салом. Э, бор бунин. Бародари Самарқанд. Комрон Қурбонов, ассалому алайкум, дӯстам, салом аз Англия. Зинда бошам, бародари Англия. Э, қандини ур. Э, мана yigiti бинед. Мана. Мана. Аюбхон. Сурайё Qoshqorova, Burxon Buxorodan salom. Xormanglar, bor bo'ling. Singlimiz Buxorodan. Biz Mascho. Maschodanmiz. Haydar Qosimov, salom аз Екатеринбург. Зинда бошед, Qosimjon. Касе дастгирӣ мекунад, ҳамин канал, ҳамин эфира агар ягон дилашон дасташ хорисодагӣ бошад, Душанбе Сити як сумай, ним сумай ради ҳамин мегабайтҳое ки баҳри шумо расход мешавад, то ин ки ҳар шаб барои шумо мегабайт харида вай кунем, навор кунем эфирора. Дилия, всем привет, и вам также. Комрон Қурбонов, Худованд сафи саховатмандона зиёд кунад, омин. Баҳром Масчо, ба пеш. Ассалому алайкум, мардуми Масчо. Нот Айс, Самарқандан салом. Зинда бошед, мардуми Самарқанд. Аз Самарқанди Самарман. Муҳаммад Зиёев, салом алайкум, сосед аҳли диёр нас, худоро шукр. Мана, yigiti бинед шумо, Муҳаммад Зиёев. Мама. Чиста Мама. даври ҷавонӣ худатон дия, дар ҷавонӣ чиста ҳама хел буде. Ҳомидов. Додоту нигоҳ карсоня. Ин хел кунед, ин хел кунед. Ана, ради вас, большой привет, Муҳаммад Зиёев. Ягон суханҳое мегуфтагитон бошад, иброз кунед барои писарча, мехонем. О, ҷои саҳарангиҳо, ҳамин ошо дар ҳамин ҷо мешанако. Бале, дӯстам, ин ҷои ҳамун саҳрихӯрия, просто ҳозир дар рӯз. Ифтор. Акано хормелар бор буning, Аркано Абдурахмон Қурбон, салом аз Сургут, Масчо ба пеш, зинда бошед, дӯстам. Рм акоҷон, як савол: одамҳо ва муҳаббат фурӯхта мешавад ё ки не? Ина нафаҳмида. Ина барои ҳамун шахсое, ки ба ишқу муҳаббат кор доранд, ҳавёва савол кунед. Ман ин чизҳоро таҷриба надорам, намедонам. Сурайё Қӯчқорова, Tojikistondanmisiz, aka? Бале, biz tojikistonlik. Мирзо Аҳмад Ҳофизов, салом аз Насоси ду. Э, зинда боша мардуми дуюм Насос, болои Бӯстон. Адем Кемпинлер, алҳамдулиллах, всем вместе семья, всем людям большой салам, я из Турции, большой привет из наш Матча, Мачинский район, вам всем тем, кто вас знает. Иброҳимов Саидғаффор, бобои Муҳаммадҷон, деги ош дар куҷост? Biz boraylikmi oshga? Keling, marhabo. Soat 6da mana shu yerda bo'ling. Короче, 6dan уже boshlaydi. Salom, ruh. Azizbek Toshmatov, assalomu alaykum, aka, Farg'onadan. Bor bo'ling. Men butun changi pok shudam. Бахтовар Бахтиёрзода, инҷа куҷое? Масчоя, дӯстам, Масчои азиз. Сурайё Қӯчқорова, ош тайёр bo'ldi, aka. Osh tayyor bo'ldi, faqat soat 6da tarqatamiz. 6da boshlaydi. Choy nima doz мебиёрад? Бозам биёрем, бо. Молодец, ребята, приятного вам всем. Спасибо, вам также. Унҷо шишу сас ифторос, ифторосми, ҳа, ифторга ош пухтагӣ, ями оша ифтор ба тақсим мекунанд. Мана лимончояшам хатиша. Салом, Азизбек Тошматов, assalomu alaykum, брат, Farg'onadan. E, hamma mehmonlarimiz O'zbekistondan ekanda, tog'a. Bo'lmasa, полный o'zbekcha gapiraylik, короче. Mana ba'zilari osh qilmasa ham, ammo ba'zi yo'q osh ham накарда кундаи оварсода, мана кундаи оварса барои саҳрихӯрӣ. Ҳами кора нағз. Наврӯз Абдураҳмонов, ҳами гапат вообще хато. Инҷа кадом ноҳия? Масчо повара бераҳм. Муҳаммад Зиёев, Ҳоҷи Қадира салом гӯед. Гам нест, Ҳоҷи Қадриддин. Сурайё Қӯчқорова, э низдagi akalargayam salom. Ha, yoningizdagi akalargayam salom. Assalomu alaykum, mohi sharif Ramazon muborak бар ҳамаи мусалмонони дунё, омин. Муҳаммад Солирам ҳои мегуфте куе? Деги бобогӣ будааст. О, Адем чемпион. Где ты живешь? Россия, город, туда тоже пришел. Нет. Не Россия, здесь Таджикистан. Аллоҳу акбар. Масчода ака. Амир Ортуқов, чандум участка мо аз Хуҷанд ош баравем, хайрота Аллоҳ қабул кунад. А якум участка, дӯстам. Инҷа сал қалфа шуд, аммо рӯи худам бигардонам. Ёд бардорде, не, не, талпаш интересно диҳад. Мана, бисмилло, аввал ин маҳалли мо як анъана дора, аввал барои бемору беваву намедонам дигару дигарош қатъӣ аст ва баъдан барои маҳалла тақсим мешавад. Наврӯз Муҳаммад Носиров, ифтор соати чанд аст? Соати 6:33. Ҳозир мо соати 6 тақсим мекунем, чунки бо рафта дар хонаҳошон ино хона мебаранд. Назаров, бародар Наврӯзов, инҷа ҷои гапи ту нест, ту зато хато кардӣ, бале. Ассалому алайкум, дӯстон, алайкум салом. Узбек ҳар гапи акабой дар Сурхондарёдан салом. Э, бор бор били сурхондарёликlar. Я сам таджик из Фергана, ака. Э, бор били. Молодец, баха. Тез хакр, бачаҳои майда беош намонанд. Отабек Турдиев, узбекча гапи нима degangi tushunmayapmiz. Короче, bu yerda iftorlik uchun osh tarqatyapmiz mahallaga. Вообще kim mana shuga, shu oshga xabar, короче, yetgan bo'lsa, kelib uyiga osh olib boradi. Kim bilmasdan qat'iy nazar kelib oshni oladi. Bu bizda har kechqurun saharlikka, ammo bugun iftorlikka tarqatyapmiz. Endi afam beaqllik qiladi, заблокировать mekунам. Nurov Mahdi Mahadovli, инҷа чӣ гап? Мо барои ифтор гапи безеб зад, о, ман удалить кардам. Не, ин рӯз ба ҳол савол баъди бо барои сархунам як деги дига мемонем. Мадин Али Маҳмадқулӣ, як покуши фасон мебарам то размери пӯшактон чанд? Байни 33 32 бозӣ мекунам, размер 33 32. Марина, привет. Назаров, хоҳиш мекунам, ки инҷа ҷои инсонҳои ноодам нест, маъноша фаҳм. Наврӯз Солеҳ, бас кунед. Ҳамин гап мора. Маълум Ғафуров, ҳамин қадрдина салом гӯяд. Нам нест. Пожалуйста, скажите дедушке салам, который готовит еду на ледяной бане. И каждый должен дома жить. Самарқандdan salom. Bobur Tuhmiyev. Salom. Aka. Iftori ба ош тақсим кард барои мардум. Мардум Шӯҳрат. Не шӯрат онҷа глам команди шуда инҷа. Салом алейкум, сочи хубе ҳама каса маълум. Шерали Эргашев ош раҳмат. Яъне ҳолия дӯстан. Абдуваҳоб Неъматов ҳоло тақсим шуда бале барои сар барои ифторӣ. Барои ифторӣ тақсим шуда. Ибодулло раҳмат акалар зур. Назаров шӯҳрат гӯяд ҳамин ош хайр сабуро сапо кунад, сабой кунад. Бачаҳои хурдсола тед як кун. Ҳамаш худо хоҳад мерса ҳамин ҷанги одаморо. Қадриддина салом гӯед. Қадриддин бирафтам. Қадриддин доставщик ҳозир Яндекс Еда. Ибодулло qayerda bu akalar Tojikistondan дар колхоз ягон саҳат лаганкаи касало соз намешаванд. Тоҷикистон алангалик салом раҳмат. Нурбек Зарифов байрам ҳа байрам. Абдурахмон Қуръон ҳамеша сиҳату саломат бошед дӯстон раҳмат. Саид Мирзоев ассалому алайкум Аллоҳ нигаҳ дорад бошад. Ховурга салом Тоҷикистондан. Шумо дар дунёед дӯстан. Он дорог бикунед. Ich bia. Ich bia. Хотам хотам машаллоҳ. Яҳёҷон ҳаким салом алейкум я табаре ғарибо ош биги ака. Абдуваҳоб Неъматов худованд баракота ташкил кунандагорам. Абдурахмон Қуръон ҳамаи мардум салом гӯед. Худо нигаҳбон. Привет Сомонӣ. Меҳроб теҷа ака. Сомониён ба пеш ба пеш масҷид пеш Рамазон муборак бошад ба ҳаматон. Гам нест ако. Диля машалла это где-то масчо. Дӯсто дар тарафи даст рост сета нуқта дар боло. Ҳамонҷо онда якти лайк занед. Бача ифтор шуд ми? Ним соати дига ифторӣ. Ним соати дига ифторӣ дӯстон. Вали Ализода Муҳиддин Умаров салом ба мардуми сарбаланди Сомониён зинда бошед. Мерд Казан салом гӯяд, ако аҳрор гам нест дӯстон. Абдурахмон Қурбон лайк занед бачо. Диля, вай, как красиво, плохо кушать захотела, как дружный народ. Баҳодур Одинаев хуношун бурсодян, ако бале хонаҳо бурсодян. Темур Мухторов инҷа киҷои Тоҷикистон? Инҷа Тоҷикистон Масчо аст. Масчо Тоҷикистон. Ҳа бобо, маъқултон шуд? Мо шоли пеш аз ифтор мужик коша кард, молодец. О, пеш аз ифтор оша кашидан, хулоса. Тенҷи. Беҳтарин. Эй! Бо наҳанг борӣ назанед. Зинда бошед, шумо низ. Шумо низ зинда бошед, дӯстон. Мана Яндекс еда бирав. Нахӯрда меша мегӯд. Не, инҷа намехӯра, инҷа фақат мебарам. Тахтиги лайк назадед дия. Ака чӣ гапа инҷа? Туй. Туй, бале. Барои рӯзадор рӯза шахси рӯзадор мегӯн ду то хурсандӣ аст. Якеш вақти ифтор ва дигареш вақте ки худои худо во мехӯрад. Ино куҷо меранд? Дар тарафи дасти рост дар боло се нуқта, ҳамун се нуқтаро пахш мекунед, лайк худаш меорад, лайк зер пахш мекунед. Молодец, вообще класс. Онҷа хеле талпа шуд, ба ҳамун хотир ман сар аз сари дег дур омадам. Алейк ассалом. Абдурахмон Қурбон рӯи экрана дубор зан, тамом лайк мешавад. Ҳа Мусоев, кане яке биё ҷамбина. Ин барои чанд кас? Се кас, а? Барои се нафар ош. 23 лайк задум. Зинда бошед, зинда бошед. Миннатдор ҳастам. Бо худо хад ман шаб соати 1 шаб низ бо як деги дига аст ҳаминҷа бо онҷа аз нам эфир мекунам шабба. Шаб бахайр гуфтам. Ҳа қурбон рафте? Не рӯза нестен? Ҳамин як як бор дуронда ҳамин савола медиҳем. Гуфтам ки намози шом шудааст мана. Вале баъдиам намози шом мешавад. Ба ҳамон хотир оша тақсим мекунанд то хонаҳошон бурда расонанд, ифторӣ шавад. Мебошад ина ош барои тамоми маҳалла то мебинад ки ях мешавад. Жалко, рядом был, я тоже сходил бы плов кушать. Иншаллах, когда-нибудь придете и будете кушать такой плов возле казана. Чё мы? Чё мы? Зинда бошад дӯстам, Худо нигаҳбон шумо бам, зинда бошад, Худо нигаҳдори шумо бошад. Ман фикрам худоҳофизӣ мекунам. Амир Ҳамза гуфтад инҷа куҷо, инҷа масчоя дӯстам. Ҳа? Оша гиред таи дегаш ба маззаҳо. Салом инҷа куҷо? Чандум часка? Якум. Доков. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамсинф азам ва ҳамхӯҷа Назир, саломатон Назир. Рамазон муборак бошад. Раҳмат. Дар берун истодам. Дар берун истодам. Лайк занед мегӯд ин бача. Дӯсто, 64 нафаре бихад, дига шуда Ализода маза. وقت ده الصبح ما خدتش خوف بركي نظر. به مرحمت کنید، مرحمت کنید، خرد و بزرگ. Ош барои ифторӣ тақсим карда истодам. Касе ки хабардор шавад омода барад, то як дона биринҷ ҳаст, омода марҳамат гирифта барад. Ха, Худо нигаҳдори ҳаматон бошад дӯстони азизи мо. Бо Худо хоҳад давоми эфир шаб соати 2 шаб. Дар ҳам мошин, дар ҷон нишин, дар ҷои мошин қимата нахӯрошид.